طرفی Ростов на Дону рафта ҳастем ба сари як маита. мо дидаша дар Мироровский район рафта ҳастем. бигзор ҳамин видеои ман чикор шава хайп шава, бигзор пасту буланд гап зане. аммо мақсади видео ҳамин аст ки ман хоҳиш мекунам аввал аз Парвардигор ва аз тамоми блогерҳо хоҳиш мекунам илтимос бетараф набоше. ҳар як қадамат якнаворӣ кине. барои чӣ? ҳар як қадами мо барои сихидму 10 та 20 та то 100 та ё 2000 3000 бачаҳакҳои ёш кӯдакҳои подписчик дорем. барои оне ки мо видео кунем ва ё бифаҳманд. албатта насиҳат аслан бояд аз хоҷагӣ аз хона сар шавад. вақте мо видео кунем бигем аймома мефаҳманд. додаракҳои ҷун, палвониву зӯрӣ дар корчазанӣ нест. хулоса аз ин ки Парвардигор моро ҳеҷ гоҳ ҳақ надода ки як бандара ба қатл бирасонем. ҳамон бачаҳое ки гӯшотон шикастагияно мақсад гап чап мекунед ба гуфти худтон. аслан вақте ки спортсменҳо ҷои варзишгоҳҳо машқ мераванд, баъди вай бояд барои якум дараҷа барои саломатии худтон боша, баъд барои ном бардоштани ватан боша. шуморо чиё ба корчабозӣ чиё против корча биромадан чи аллоҳ раҳмату мағфират кине додарака. хоҳиш мекунам эҳтиёт боше. ҳаққи як бандара, ҳаққи як спортсмента, ҳаққи як чӣ мегӯянд инсоне ки Парвардигор дар ин дунё офаридаиш ки вай бояд зиндагӣ кунад нагире ва ба қатл нарасоне. додарако бихоне ва номбардори ватан шаве. аз ҳамаи блогерҳо хоҳиш мекунам ки як видеое кунанд то ҷавонҳо бибинанд. медонам ки як хелаш насиҳати падару модарша намегира, аммо як видеое кардан дар кор. ҳамин блогерон ҳам иншааллоҳ яке аз пояҳои ватан ҳастем. иншааллоҳ аллоҳ ватани моро нигоҳ дора. мебинед ҷамоаи тамоми дунё беқарор аст. оромӣ ватана ҳифз кунед, шукронаи ободӣ ватан кунед. аллоҳ сарбуланду хонаобод боше. худованд ба аҳли байти ин додарча сабри ҷамил диҳад. бигзор ия хайб медуне, бигзор ия чизе медуне бидуне. ну блогерҳо хаб накуне бихезе я видео куне. додарако эҳтиёт боше. против корча рафтан намешавад. ношигри ҳаму чӣ мегӯянд группа ташкил кунӣ ту гап хабар кунӣ ту. ана гӯша ба пиёла нашканеву машқ аз таҳти дил куневу чикор куне. номи ватана бардоре, не ки против корча бирое. ассалому алайкум.